салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз мавзӯи бениҳоят ҷолиберо барои шумо омода кардам. Дӯстони азиз, барои худам якта шпаргалка тайёр кардам, шутоби ки ай болои ҳавай барои шумо гап занам. Бениҳоят имрӯз як чизи хуб хондам. Окажется, аз ҳама мавзеи инсон, мавзее ки аз ҳамада зиёдтар развития доштааст ва ҳамин развитияи худаша, яъне пешравии худаша қатъ намекардааст, инкишофи худаша қатъ намекардааст, ин мозги инсон будааст, яъне майнаи ҳар яки мову шумо. Ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки новобаста аз он ки мову шумо дар кадом сину сол ҳастем, мо метавонем ки майнаи худамона инкишоф диҳем ва равона кунем ба ана ҳамон роҳе ки мо шумо худамон мехоҳем. На ин ки ҷомеаи имрӯза мехоҳад, на ин ки шахсиятҳое ки ноком ҳастанду моро ба ҳамон клуби худашон мехоҳанд кашанд, ба ҳамон роҳ не, ба ҳамон роҳе ки мо худамон мехоҳем, ба ҳамон роҳ мо метавонем ки майнаи худамона инкишоф дода равона намоем. Ва як чиз дигар мехоҳам барои шумо қайд кунам, дӯстони азиз, ки дар дохили ҳар яки мову шумо 4 қувваи бузурге аст ва барои инкишоф додани шахсияти худамон мову шумо бояд ки ҳамин 4 қувваро баробар инкишоф диҳем. Агар ки якеашро инкишоф диҳем ё ки дуташа инкишоф диҳем, дута дигаш монад, мову шумо мукаммал пешравӣ карда наметавонем, мукаммал дар зиндагӣ муваффақ шуда наметавонем. Ин 4 қувва чиё ҳастанд? Якум, ин қувваи фикронии мо, яъне психологияи ҳар як инсон. Бояд ки болои фикронии худамон мо шумо кор кунем, омӯзиш гирем ва дараҷаи фаҳмиши худамона зиёд кунем. Ин бениҳоят муҳим аст. Дуюм, ин қувваи дили мо. Қувваи дили мо ин ҳиссиёти мо аст, яъне эмотсионалности мо. Яъне бояд ки ҳамин ҳиссиёти худамона аз ҷиҳати эмотсия шахсияти бақувват шидана ёд гирем. Ва сеюм, ин солимии мо, қувваи солимӣ аст, яъне аз ҷиҳати физиологӣ бояд ки мо ҳама вақт бояд ки дар пикви состоянӣ бошем, яъне доим бояд ки шахсияти худамона кӯшиш кунем ки солим нигоҳ дорем. Барои солим нигоҳ доштан бояд ки ба варзиш машғул шавем, бояд хӯрокҳои лозимаро хӯрем, хӯрокҳои нолозимаро нахӯрем ва дигар корҳое ки шумо ҳаматон медонед. Ва охирин қувва, ин қувваи дух аст, яъне рӯҳи мову шумо. Ина мегӯянд маънавиёти мову шумо, духовност мегӯянд ба русӣ. Ана ин маънавиёти худамона мову шумо бояд ки баланд бардорем, дӯстони азиз. Психология, ҳиссиёт, физиология ва духовност. Ана ҳамин 4 соҳара дар дохили ҳар яки худамон вақте ки мову шумо баланд бардошта метавонем, мо метавонем ки мукаммал шахси муваффақро оҳиста оҳиста аз пайи дарёфт карданаш шавем. Яъне одамҳои мудри мегӯянд ки ана ҳамин ҳолата ба мо шумо метавонем ки шахсияти мудри шавем. Ва як чиз дигар мехоҳам барои шумо қайд кунам ки мегӯянд ки инсоният танҳо дар як ҳолат наметавонад ки шахсияти бузург шавад, ба орзуҳои некаш расад, ба мақсадҳои бузургаш расад, дар ана ҳамон ҳолате ки ӯ бимирад. Ва то он даме ки мо шумо зинда ҳастем, нафас мекашем, ин субҳ аз хоб хестему, мо шуморо як рӯзи оли интизор асту мо нафас кашидесему, ҳаракат кардесему, зиндагӣ кардесем, ин аз он шаҳодат медиҳад ки миссияи бузурги мо шумо дар рӯи замин то ҳол ба анҷом расидагӣ нест. Агар ки расидагӣ мешуд, ин саҳар мо шумо дига аз хоб намехестем. Барои ҳамин ҳоло ҳам дарк кунед ки шанс ҳаст ки истеъдодҳои бузурги худатонро инкишоф дода пешравӣ кунед, натиҷаи бузург да бароед. Ва як чизи дигарам мехоҳам барои шумо гап занам ки бисёро одамон мегӯянд ки ин талант дорад, ина худованд ҳамин чиза додагӣ, ҳамин соҳада вай ба қувва додам, барои ҳамиқа вай метавонад пешравӣ карда. Бин талант ин танҳо як ғуррае аст ки аз ӯ мо шумо бояд ки
як дарахти мевадор ҳосил кунем. боз як бор дига такрор мекунам. талант ин ғуррае аст ки аз ӯ мо шумо бояд ки як дарахти мевадор ҳосил кунем. барое ки ин ғурра ягон фоида надорад, барое ки ин ғурра дарахти мевадор шавад, мо шумо бояд ки болои ана ҳамон ғурра кор кунем ва я шинонем ва я болош кор кунем, об диҳем, гирча нарм кунем, нигоҳубин кунем, ҳама тарафа. ана ҳамин хелам болои таланти ҳар яки мо шумо. истеъдодҳои бузурги худатона дӯстони азиз, он чизе ки худованд барои мо шумо додааст ва я лозим нест ки ҳамин хел просто так партоим бесада якҷо. фаҳмидест? чӣ истеъдоде ки доред новобастагӣ вай чӣ аст. аз ана ҳамон рӯи истеъдодатон шахсияте шавед ки ҳамин истеъдода инкишоф дода фоидатона ба халқи худо расонед. ҳама тарафа. ана дар ана ҳамин ҳолат ҳам муваффақият, ҳам сарват, ҳама чиз ба зиндагии шумо меояд. ва охирин чизе ки мехоҳам барои шумо қайд кунам дӯстони азиз, ин сета хубӣ аст. сета хубие ки мо шумо ҳамин сета хубира қадам ба қадам вақте ки иҷро кунем, натиҷаи хуб да баромада метонем. якум ин хуб дарк кардан, яъне дараҷаи фаҳмишмонро баланд кардан. барои хуб дарк кардан, хуб як кора амала иҷро кардан, мо шумо бояд ки омӯзиш дошта бошем, мо шумо бояд ки доим развития да бошем. дуюм хуб интихоб кардан, яъне бояд ки мо ҳамон истеъдоди худамона такмил диҳем. такмили истеъдод. хуб интихоб мекунем ки масалан ҳар як шахсият ҳар рӯз кори мо шумо ин интихоб аст. камбағал таваллуд шудани мо ин интихоб, ин тақдири мо аст. камбағал мурдани мо, аз дунё рафтани мо ин интихоби мо аст. ҳар рӯз мо шумо интихоб мекунем ки чӣ хел зиндагӣ кунем. дуюм ин хуб интихоб кардан аст, яъне мо шумо бояд ки интихоби олӣ дошта бошем, истеъдодҳои бузургамона такмил диҳему пешравӣ кунем. ва сеюм вақте ки ин дута кора кардем, ҳам хуб дарк кардем, хуб интихоб кардем, натиҷарам хуб мешавад ва ҳам сарват ва ҳам муваффақият ба зиндагии мо шумо омада мерасад. саломат бошед. агар ки канали мо ба шумо писанд омада бошад, агар ки ягон совети мо барои шумо дар зиндагитон кӯмак расонда бошад, ҳатман фикрҳои худатонро дар комментария нависед, лайк монед ва канали моро ба дӯстонтон тавсия диҳед. ин канали мо да ҳама тарафа развития мешавад. ҳам ханда аст, ҳам музика аст, ҳам наворҳои мотиватсионӣ аст, ҳам советҳои олӣ аст ва ҳам бизнесу развитияву пешравӣ аст. саломату сарбаланд бошед. худованд ёру мададгоратон. то бозӣ.